дуруд ба бинандаи азизи шабакаи Азия. Хурсанд ҳастем ки боз шоми ҷумъа фаро расид ва хурсанд ҳастем ки ба мо боз муяссар гарда истодааст ки нашри дигари барномаи Чароғи тобонро тавассути эфири телевизиони Азия манзури шумо гардонем. Умед бар он мебандем ки суҳбати имрӯзаамон суҳбати заруриву даркорӣ мегардад, зеро барои оростани чунин суҳбат мо даъват намудем равоншинос Шӯҳрат Ибрагимов. Ассалому алайкум. аз омадани шумо албатта хурсанд ҳастем. Ман боядам қайд кунам ки барномаи мо ном гирифтааст Чароғи тобон. ва ин барнома албатта бевосита бо дастгирӣ ва ташаббуси маркази хусусии дандонпизишкии Садаф рӯи кор омада истодааст. Представьте, что ваши зубы могли бы говорить. И представьте, что у каждого свое мнение. Имею право на отбеливание. Чистите зубы утром и вечером. Освободите меня от камня. Не разлучайте нас. Выровняйте нас. Лечите нас в достойных клиниках. Клиника Садаф. Ваши зубы достойны нашего лечения. ва агар иштибоҳ накунам шумо ҳаштумин меҳмони барномаи мо. ҳамин хел. хуб, мо ки гуфтем барномаи мо бо ташаббуси Садаф рӯи кор омада. Мабодо пурсидан айб надорад, бори корафтода шудаед ё вориди ҳамин коргоҳ шудаед? чӣ хел ки шумо гуфтед, мумкин ки ман дар ин барнома ҳаштум иштирокчӣ бошам, лекин дар Садаф яке аз якумин иштирокчиҳо будам. зиёда аз 15 сол пеш яке аз гӯем мизоҷони аввалинашон мо будем. хеле аз онҳо хурсанд, хеле розӣ, саломат бошанд. Ташаккур. ва ман мегӯям ки дигар корафтода нашавед, фақат барои дидорбинӣ вориди Садаф шавед. бояд албатта як маротиба ҳар 6 маҳ бояд одам ҳамин дандонро нишон диҳад. албатта бояд. барои минам иншоалло ҳар 6 моҳ мо назди Садаф барои чӣ не. новбаст аз оне ки ба дарди дандон гирифтор мешавем ё не, боядам аз назорати духтурон як бор гузашт. албатта 100%. беҳтарин маслиҳат шуд аз тарафи шумо. саломат бошед. хуб, устод, пеш аз оне ки мо вобаста ба мавзӯи имрӯзамон бо шумо суҳбате ороем, агар шумо зид набошед, инҷо мо як монитори махсусе ки дорем, як наворро пешкаши бинандагон гардонем ва ҳам тамошо мекунем, вобаста ба ҳамон ҳолат, вобаста ба ҳамон мавзӯъ баъдан суҳбатамонро ороем. албатта барои чӣ не. хеле асабона шудааст. Headshot. It wasn't dead. фикр мекунам ки ба бинандаҳои азизи мо ҳам мавзӯи имрӯза маълум аст, яъне асабонияти мардум. сабаб дар чӣ ки то ба ин дараҷа омада мерасанд? хуб, ҳолатҳои пешгириш чӣ гуна аст? ва вақтҳои охир мо бисёр мушоҳида мекунем ки аксари мардум ба чунин ҳолатҳо гирифтор мешаванд ва эҳсосоти худашонро идора карда наметавонанд. чӣ бояд кард? саломат бошед. асосан ҳамин худи асабонӣ, чӣ хеле гуфтед,
русикада гӯем стресс. Ин се марҳила дорад. Якумаш ҳамун стресс, вақте ки як мавқеъ асабонӣ мешавад, баъд сабук мешавад. ду бор дига асабонӣ мешавад, сабук мешавад. Вале вақте ки мо асабонӣ мешаваду ҳамун роҳи ҳаллаша намеёбад, вай депрессия аллакай марҳилаи дуюма мегузарад. Чхеле ки мегӯянд камтар май нӯшаду фарда ҳушёр шавад, нағз. Вақте ки 3 рӯз 4 рӯз май менӯшад, ин 1 ҳафта 2 ҳафта дароз мешавад. Аз ҳамин стресс, асабонӣ марҳилаи якум гирифта баровардан осон аст назар ба асабонӣ марҳилаи дуюм, депрессия. Депрессия маънош ҳамоне ки вақте ки шумо аз ҳамон мавқеъ асабонӣ намебароед, шумо онро дурандароз карда худатон ҳамон ба чхеле ки мегӯянд заложник шудагитона нафаҳмида мемонед. Барои ҳаминам мегӯянд ки ҳаракат карда вақте ки шумо стресс шудед, яъне ки як бор шуд, шумо ҳаракат карда роҳи ҳаллаша ёбед. Пурсед, назди равоншинос равед, назди бобо, биби, падар, модар раведу ёбед ҳамон ҳаллаша. Вақте ки шумо наёфтеду чхеле ки мегӯянд дар худ маҳкам шудед, шумо дуюм стадияш, балки дуюм марҳилаш мегузаред. Дуюм марҳилаш яъне шумо як муҳлати дурандароз ҳамон баромада наметавонед. Депрессия дурандароз мешавад. ҳазор шумо як хӯрокам нағз хӯред, ягон шавқхорӣ кунедам уже ба дил намеғунҷад. Агар ки шумо аз дуюм марҳила баромада натавонистед, сеюм марҳила асвай ҳам душвортар. Ин аллакай паника. Яъне одам чхеле ки хуҷанда мегӯям бучакҷинӣ мешавад. Яъне тарсон мешавад, аз хона намебарояд, паника мешавад. Барои ман мегӯям ки равоншиноси муосир, агар ки шумо стресс шудед, яъне асабонӣ шудед, ҳаракат карда ҳаллу фасли ҳамона ёбед. Зуд шумо бояд аз ин гӯем состояние души, яъне гӯем як ҳолати рӯҳонӣ тез бароед бояд. Чхеле ки баронаша мегӯем давомаш ба, лекин шумо набояд марҳилаи дуюм, марҳилаи сева фароед. ҳароем агар ки набаромадем мо ғӯтидан мегирем. Ин аст вазин ҳолат. фаҳмо. Мо ки дар навор бо шумо тамошо кардем, аксари онҳое ки сари техника буданд, яъне сари компютер буданд ва сари дигар нави техникаҳо буданд, онҳо бештар ба ҳамин ҳолат гирифтор шуданд. Хуб, онҳо таъсири дукаратои секарата доранд? оне ки мо дар навор дидем, ин аллакай гӯем асабонӣ корӣ, рабочее состояние нервозности. Яъне бисёртар хел ҳолатҳо гӯем ҳозир хеле машҳур зикр дар ҷопон аст. Барои чӣ? Барои ки одамо як вақти бисёр кор мекунанду корзада мешаванд. Переутомление. вақте ки одам переутомление мешавад, корзада мешавад ва аз ҳолати коркардагиш бехабар мемонад. ҳар як чизи майда ва як бор аз худ мебарояд. барои ҳамин даври агар шӯравӣ дониста бошед, ҳар 11 маҳ одаме ки кор мекунад, 12 маҳ албатта вай бояд истироҳат равад буд. ин стандарт. ононе ки дар корҳои вазнин кор мекарданд, дар корҳои асабонӣ бояд ҳар як 5 маҳ 15 рӯзи дигар, яъне 6 маҳи пурра барои шудан бояд истироҳат кунанд буд. ҳозир дар ғарб ҳамин чел мегӯянд одатӣ шудагӣ, оне ки мегӯянд худатонро агар иззат кунед, если вы себя уважаете, каждые 6 месяцев идите в отпуск. яъне иззати худро агар донед, ба маънои чӣ иззати худ? яъне худатонро эҳтиёт кунед, асабатонро эҳтиёт кунед, физиология ҷисми худро агар эҳтиёт кардан хоҳед, шумо бояд ҳар 6 моҳ, 1 моҳ ё 2 ҳафта чхеле ки хуҷанда мегӯянд ҳавоя нав кунед. яъне аз ҷои зист ақаллаш 1000 километр ҷои дуртар равед. ақаллаш. мо ки ҳамин баҳористон равонам хурсанд мешаванд, лекин баҳористон меранд, ҳамроҳшон телефона мебаранд, ҳамин вақте агар наҳорӣ ё нисфирӯзӣ агар сари хӯрок агар ором нагиранд, дигар вақт телефон кардӣ кор. ҳама баҳористонада кор чӣ шуд? Бизнес чӣ шуд? ин кор чӣ шуд? Вай чӣ шуд? зан занг мезанад, дадош ин масъала буд, фарзанд занг мезанад, дадо мактабам ин буд. Вай асабони аллакай переутомление не, вай аллакай хастагии марҳилаи дуюма мегузарад. яъне ки вай рӯзигӯем вроде бы отдохнул 2 недели, но в итоге вернулся таким же, как есть. яъне вай рафт истироҳат карда натавонист. барои ҳамин равоншиноси муосир мегӯяд ки вақте ки шумо истироҳат кардан мехоҳед, шумо тамоман аз муҳити худ бояд гурезед. бе телефон, бе компютер, бе ягон гӯем ҳолатҳои хонагӣ, бе ягон ҳолатҳои зану шавҳарӣ, фарзанди, ҳамашро бояд шумо як
як чед монеду гӯяд ки илтимос 2 ҳафта монед ки ман як худ кардам ҳам ба орисоме ҳам рафтан равед бетелефон беичи ҳамин шима бар мезанед лаби баҳр мешинед ҳамин 3 соат баҳр ниё карда шинед ҳама ғубор мебарояд чел ки бобои бибиҳо мегӯянд бачаам зиқ шудӣ дадата об багӯ об барад об багӯ инам як намуди гӯем терапия бисёр намудош ҳаст хуб бо ҳамин навъи мушкилӣ гӯем бештар кадом синну солҳо ба шумо муроҷиат мекунанд аслан худи равоншиносӣ ин ҳамеха як касб ҳаст ки унҷанда сину сол нест агар ғарба нигаред ман 15 давлати дунё будам Европа Африка Амрико асосан Европа и Амрико ҳамин семейни психолог яъне равоншиноси оилавӣ доранд онҳо оилавӣ мераванд зану шавҳар меравад фарзандое мебаранд хоҳару додар мераванд як ёру дӯстон мераванд барои чӣ ман бисёрта рӯзи хондагӣ узр мехоҳам им нужен трезвый независимый взгляд як нигоҳи гӯем як независимый новобастами ягон як нигоҳе дар кор ки вай нигоҳ на аз падар бошад на аз модар бошад на ягон ёру дӯст бошад як нигоҳе ки тамоман масалан шумо назди ман мебиёед ман шуморо набояд шиносам агар ки ман шуморо шиносам ман шуморо ғамхорӣ карда шуморо алда мекунам ки хай дӯстам зиқ нашавед нағз мешавад вақте ки ман шуморо намешиносам ман ҳаракат мекунам ҳамона ҳаллу фаслаши шумо кушоду равшан гӯям агар ки ман шуморо шиносам мумкин ки ман ҳамсаратон ягон хешу таборин бошад мумкин ки падаратон ман устод бошанд мумкин ки модаратон ман ба дарс зодагӣ бошанд ман ҳаракат мекунам баъзе чизҳоро аз шумо махфӣ кунам вақте ки шумо ба ман умуман ношинос ман мегӯям ки хай дӯстам шумо бояд дар баъзе ҳолатҳо аз падар гапҳои қабеҳ мешунавед аз модар ягон гапҳои гӯем сахт мешунавед шумо набояд гӯем дар баъзе ҳолатҳо ҳамин ҳамашро худатон ба гиред баъзе ҳолатҳо мешавад ки модар асабонӣ мешавад модар бояд ҳамон гапа як кас ба бигӯяд хай ҳамон вақт шумо таги дастро пайдо мешавед чӣ хеле ки мо мегӯем таги дасти гарбу фуробода мана гирифтану ҳама дилашонаги гапшона гуфтану ки ҳами вай бор мананде ман вай бора ким ба гӯям барои минам равоншинос аст равоншинос оне ки шумо ба мутахассисона яъне аз рӯи гӯем ҳам динӣ ҳам дунявӣ ҳам як равияи мутахассисӣ шумо маслиҳат дода метавонад барои минам чӣ хеле ки шумо гуфтед ягон сину сол ҳастми нест назди ман мебиёранд фарзандои 3 сола 4 сола назди ман мебиёранд 12 сола назди ман мебиёранд зану шавҳаре ки 50 гузаштагӣ ё ин ки нав хонадор шудагӣ 2 сол шуд 3 сол шуд яъне сину сол нест онҳо мебиёянд мегӯянд ки устод як маслиҳат дорем як маслиҳати шумо лозим лекин аввал як савол ҳамин гапҳои мо махфӣ мемонад ман мегӯям равоншинос як чӣ хеле ки дар медисина аст клятва Гиппократа яъне як қасам ёд кардае ки ман шуморо дуруст мекунам равоншиносонам як намуди духтур ҳастанд ва моам як қасамом ҳаст ки мо набояд як кас ба гӯем неки мо ҳаракат карда ҳаллу фасли именно ҳамин масъалаи шуморо ёфта метавонем шумо ба барои манам сину солӣ надорад хуб барои мо масалан аён аст ки онҳое ки сину солашон аз 30 ё 40 боло аст бештар сабаби гирифтор шуданашон ба ин навъи мушкилӣ яъне ба асабоният гӯем шояд камбудиҳои зиндагӣ бошад дарёфти маблағ таъмин намудани оила бо дигар хуб кӯдакон барои чӣ гирифтор шуда истоданд ба ин навъи мушкилӣ яъне аз чӣ хотир онҳо ба асабонияту ба эҳсосот дода шуда истоданд кӯдакон аз сабаби он ки вақте ки мо кӯдакдор мешавем мо ҳоло худомо кӯдак агар ман худама ёд биёрам ман дар 20 солагӣ аллакай фарзанд доштам вақте ки ман як соли дар хитой будам хитоиҳо механдиданд ки вақти ҳамроҳи писарам мо сайругашт доштем мегӯянд шумо додар ҳастед ман гуфтам не ин писарам аст чӣ хел писар шумо чанд сол фарқ доред ман гуфтам 20 сол шумо набояд ихе саросима бошед аз он ки физиология аз рӯи физиология шумо бояд дар мучали саюм таваллуд кунед яъне ки мучал 12 сол гӯягар мо бояд дар 36 солагӣ фарзанддор шавем барои чӣ гӯям дар он сину сол шумо якумаш хунатонам пухта мерасад яъне як
گوییم زریلی میشود، یک سیاه سفید فرق میکنید، یک تربیه یاد میگیرید، یا خودتون یک آدم یک گوییم فردی کامتون کامل میشوید. یعنی جامعه و خودتون چه خیلی ماندن شما میابید. وقتی شما 20 ساله هستید، شما ولی خودتون کودک، شما نمیدونید چه فرزند تربیه کنید، شما فرزنددار میشوید. من خودم یاد میبرم 20 ساله من همین کار برام سری کامپیوتر بازی بود، یک ویچرینکو بود، یک زیافت، یک آشنا بازی، یک دوغیجی که تماما با اویل وابسته نیست. وقتی که من از همسرم پیامک میگرفتم، اون دورو تلفن نبود، اون دورو پیجر بود. اون پیجر رو همسرم مینویس که داداش همین علیشیر جان به شما خوب نمیکنم، گفت شما میبیایید ساعت الکه 10 11 که 12 شب. من کار گشتم، خیلی یاشگی همه بخیکو سر کامپیوتر میشدیم بازی میکردیم، یگونجا زیافت میرفتیم، ویچرینکوی و رقص و بازی این چیزا بسیار بود. یاشگی میگه حاضر از دور پیشتر هم این چیزا خیلی دسترس شدگی، خیلی دسترس شدگی. برای منم فرزند تربیتش وایران میشه، پسیخیکاش بسیاری میگن هم پسیخیکاش غیجیدگی، خیلی غیجیدگی. نه مایه گوش میکند، نه اوچی بیبیشه گوش میکند، بابوی بیبیشه. برای چی؟ همین داد میگه تلفن تیم سان جیم میشه. من میگم تلفن دارد، نه تلفن ندارد. چه تلفن نمیتید؟ ها گیره میکند. همونت گیره کند. ایوا گیره کند همه میفهمد. چی همه فهمد؟ بچه یاش مونت گیره کند. ایوا همه بادرزان میکند. دیروز زنگ زدن. همه چیزا میشکند. من گفتم نمونید چیکاستم با. همه چیکار کنیم؟ من گفتم فرزندو چه 20 ساله می نه 2 ساله. چه 2 ساله چی میشه؟ پیوله گفته میشکند. گفتم دستش گیرید. همین 2 لیلک. هم دو زنید. مشت کدا نزنید. نشکنید دست و پاچکش. همین زنید که این تاثیر اون رو دارد که فرزند فهمد که ممکن نه. این معناش همین. من یک خواهرچم میدونم که وقتی که فرزندش سخت میرسد همین دندوکوا کاسکو همون میگیرتم تو میتخونه میگه جیزی میکنم. ها خوب گو. تمام. فرزند 2 ساله. ها خوب. اویا جان، اوچا جان، ها خوب. گپی شما گپ. یعنی تربیه میفهمد. میپرسن که فرزند زدن ممکن یا ممکن نه. من میگم ممکن، چی خیلی ممکن و استرس میشه، دیپرس میشه. حاضر شما 2 ساله 3 ساله کمک شاپوتی زنید و قبول میکند. وقتی که شما نزده و ارکه کلام میکنید، وقتی که 20 با میدارد قدش 1.80 میشه 100 کیلو وزنش میشه. و کجاش میزنید؟ پیش ما میبرن، من با نزدیکی آدم 24 ساله فرزنده. میگن که اینا معلم گپ زنید این مادر با دست بداشت است. من میگم تو چه خیلی مادر با دست میبری؟ ها من میبینم داشنام میدن. ها تو کدوم رو که مادر با دست میبادر؟ ها بولی فعلا نفهمیدم موندم. بعد میگه تو برآمده ایست. مادرش چی میزنم؟ پدرش کنی پدرش. شما نه چوک دیدون. خیلی کمک ایرکه کدیم ده. حدیزی شد منه. نتیجه. یا عمر خودریکشان یا تو شاپوتی ملایم که بود نه اینه ما 7 سال پویدیم. 3 تا خواهرش بود بازاریم سردار شد میدونی چه ایرکه alda میکردیم ایرکه میگیم. من نگفتم. میبخشید. شما فرزند نه شما یک میبخشید بارچه تربیه کردید گفتم. حاضر شما بارچه دو یک قشقوری کلان شدگی یک شاخزنی کنه شما چیکار کرده میتونید؟ 100 کیلو وزنشه 1.80 قدش است. انا کن گفتم اینا کن فقط میبخشید بوریس بدی جان بدی شما میگویید. اینه دیگه علاجش نیست میگم. من به ساخت نریزم میرم خودم دایره میپاتم. بچه‌م خودت دایره نپاتو. همه میگه هوا چی و شما ترسوند است. پوند بگیرید چه خیلی میگوین. من میگه حدا 4 طرف قبل زی کاری که خوی کن دا. این خودش اون کار کنه چی میشه؟ خواهر جان دودر جان پیشوندم داونو نویسته که خودش چی کار میکند کای میکند. شما نفرید خیلی گپاش به. شما گویید بچه‌م تو همین کار خطا کدوسی. تو خیال نکن که گذشته میره دایره باید نه. فرزند تو فرزنددار میشی بعد 20 سال فرزندی تو 20 ساله میشود از روی دینی گویم کلیوم بدتر که بهتر نه. میدونید بعضا نفران همین سخنها رو شعار در زندگی خود میدونن، میگن که خیلی سال و زمان ده سال و زمان مجبور کرده سال و زمان همین به آورده رساند. سال و زمان چی عیب دارد یا چی تاثیر دارد؟ حاضر نسلی که می سری پوری و کلام میشد همه نسل بهترین تربیه کرده میتیان موا کمتر دیگه مون یک 5 سال 10 سال ما باید وازبین شویم.
ҳамин давро гузаронем худованд тоҷикоя бо як гӯем тарбияи беҳтаринаш пеши бозор мешавад. Лекин камутум фарқаш ҳаст. Ина гирифтан дар кор, қабул кардан дар кор. яъне ки онҳое ки бештар ба ҳамин навъи мушкилӣ дучор мешаванд, мо ба куллӣ гуфта наметавонем ки ин айби солу замон. Не, ба куллӣ гуфта наметавонем. Лекин бутун инро хат зада партофтаам наметавонем. Таъсираш ҳаст, таъсираш ҳаст. Ҳамин 90 то 2010 ононе ки ҳамин давраро калон шуданд, ҳамин рӯз ҳамоҳо фарзанддорша тарбия кардосанд, ҳамоҳо намедонанд чӣ тарбия карданд. ҳамин 10 соли дигаре ки фарзандои тарбия карда ҳамонҳо калон шуда фарзанди дигара тарбия мекунанд, ҳамон насли меомада ки гӯем насли саюм, онҳо беҳтарин тарбия мегиранд, беҳтарин. Барои он ки ҳозир мо аз интернет, аз гӯем берин ҳам дидосем чӣ хеле ки мегӯ тарбияро аз адабро аз беадабон омӯз. Мо аллакай дидосем, аллакай фарзандомо гуфтозем ки фарзандҷон ҳамин кора накун, дидосем кори бенур, ҳамона накун. Хуб шудааст падарҷон. Ман ҳаракат мекунам ту тарбия кардан ба, лекин туям бояд доне ки ҳамин коро бенур аст. хуб агар аз ҳамин мавзӯи асабонӣ мо дур наравем, имрӯз нофаҳмиҳо байни оилаҳои ҷавон хеле зиёд ба назар мерасанд ва фикр мекунам ки ба шумо ҳам зиёд муроҷиат мекунанд оилаҳои ҷавон. хуб дар ҳолате ки чунин воқеъҳо байни оилаҳои ҷавон, яъне зану шавҳари ҷавон рух медиҳад, онҳоро як муддати муайян аз ҳамдигар ҷудо кардан дуруст аст ё ин ки не? Ҷудо кардан нодуруст аст. Агар ки онҳо як кардан, бояд аз ҳар ду тараф тарбия кунанд. Як дафъа савол доданд ки ҳамин ҳаёти ҷавонҳо гӯем сахт ҳамроҳ шудан лозимми? ё ин ки аз тарафи духтар падару модараш дахолат карданаш ҳамин дурустми ё нодурустми? Ин ба ҷавоби 100% нест. Як ҳолат аз дигар ҳолат фарқ мекунад. Як ҳолат мешавад ки падару модари духтар мерону мегӯянд ки ин духтарам эрки калон шудагӣ, ина бояд ба нинаш манехе бошад, хонаш алоҳида бошад, ин бояд ҳамин шумо 5 саҳар ки ина бедор накунед, бояд ҳамин кай хоҳад хезад. Ин аллакай дахолат. Ман мегӯям ки ихил дахолат шумо набояд кунед. ё ин ки бутун дахолат намекунам, мегӯям ки шумо дахолат накун гуфтед, духтари ман то реаниматсия фуромад. Инаш ҳам як гӯем дахолати вазмин. ҳамо ба ин ҳар як ҳодиса, ҳар як ҳолат як хусусан гӯем нигоҳи худаша дорад. ҳамо мегӯем каждому делу нужен индивидуальный подход. ҳар як ҳодисаро шумо бояд гӯем як назари худ кади нигоҳ кунед, як санҷед, як таҳлил кунед, як бардошта бинед ки аз чӣ оғоз шуд ва ҳамеша шумо бояд донед ки чӣ ба омада мерасад. Не важно как мы начали, важен куда мы придем, результат. чӣ хеле ки калонсол мегӯянд баъча ҳамин кора охираш ҳисоб, ҳама кора охираш ҳисоб. устод ташаккур ба шумо. саломат бошед. бинандаҳои азизу арҷуманд, ба он хотире ки шумо ба эҳсосот дода нашавед ва асабоният нашавед, мо хостем ки дар нашри барномаи имрӯза Шӯҳрат Ибрагимов меҳмони мо бошанд. ман барои ташрифашон як бор дигар сипос мегӯям. умед бар он мебарам ки дар нашрҳои дигар мо боз ҳам рӯбарӯ мешавем ва вобаста ба дигар мавзӯъ суҳбате боз ҳам меороем. албатта, албатта. бинандаҳои азизу арҷуманд, ин буд барномаи Чароғи Тобон. ман боядам дар анҷом як бор дигар ёдовар шавам ки барномаи мазкур бо дастгирӣ ва бо ташаббуси бевоситаи маркази хусусии дандонпизишкии Садаф рӯи кор омада истодааст. албатта ин марказ аз соати 8 субҳ то 12 шаб дар хизмати шумо аст ва пайваста баҳри солимии шумо ва баҳри зебо намудани дандонҳои шумо саҳмашро дучанду сечанд мегузорад. то дидор, саломат бошед.